ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. Агар шудам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамаш шумо метавонед ки сурат маълумотша дар ватсапи экраномада рӯй кунед. Мо дар видеои оянда ҳамин хел реклама фурӯшта мегузорем. дар имза навор чӣ хона қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори хона, замин ва квартираҳои фурӯшӣ. хоб хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи Душанбе, аз территорияи шаҳри Бухтар, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Турсу-Зода, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Муъминобод, территорияи Файзобод, Абдурахмони Ҷомӣ, Хумсангир ва дигар тарафҳо дӯстони азиз ҳастанд. вариантҳои арзон дӯстони азиз бениҳоят бисёр, яъне ки вариантҳои арзонаш бисёртар беремонт аст, яъне ки харобка ҳастанд. мақсад ки 35-45 ҳазор хел вариантҳо хонаҳам ҳастанд. ва агар якхонага, духонага аз территорияи Душанбе ҳастанд, сехонага дӯстони азиз аз шаҳри Бухтар, аз шаҳри Ҳисор ва дигар вариантҳо ҳастанд. аппарати барои мақсад ки ҳезбурӣ ва дигар чиз ҳастанд. ва курси имрӯза бошад 111 сомонӣ аст. дӯстони азиз, мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. маромад рафтем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастанд. дӯстон, срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар гумблоки болои балнисаҳо. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастад. дӯстон азиз, ки хонаи проектҳои нав карда, хона коробкаи ремонтуш нопурра. дӯстони азиз, кӯхони дурушта ҳастанд, подвали 6 дорад. дӯстони азиз, документош мега 100% ҳастанд. боз дар пушти хона 80 сотиқи дигар замини деҳқонӣ дорад, ки вайша метавонед ки истифода баред, ки вайш мақсад ки дар и пул қуш нест, ине ки мақсад ки вайш бо истифода бурда метавонед. бо иша мақсад дӯстони азиз, 80 сотиқи дигар замини деҳқониам дар пушти хона ҳастанд. вай дар пули хона қуш нест. хоб, нархи хонае ки ҳозир мо реклама кардесем 225 ҳазор сомонӣ аст. боз муомила дорад. хона пол ниход бо ғишти пухта, проектҳои нав карди, муҳсам кардаги аст. расходи хеле фасон кардаги аст, яъне ки расходи қимат кардаги аст. хона фақат нами шкатури монтаж дар тереза дигар ҳамаш кардагӣ ҳастанд. нархи хона чиқадр 225 та бо муомила дорад. рақамҳои мегафони соҳиб шунед. ин ҳамин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон ватсапам дӯстони азиз дорад. инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100%. хоб, ноҳияи Файзобод, гумблоқи болои балнисаҳо. маромад занг занед, ба шумо муомила мекунад ва арзонам мекунад. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастанд. дӯстон, қарор дорад дар шоҳрои Душанбе, Бухтар, пеши мошинбозор, поёни корвод. дӯстони азиз, рӯпари мошинбозор да 1,5 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 2 хона кардагӣ ҳастанд, ки обсӯяи доимӣ ҳастанд. ошхона, баня, кухня ҳамашон дар бари хона ҳамаш баробар кардагӣ ҳастанд. печи хона дӯстон гаражпош рехтагӣ ҳастанд. гирди хона пол ниход маҳкам ҳастанд. мағоза, мактаб ҳамаши дар пеши хона ҳастанд. дӯстони азиз, гирди ванашда одамо ҳама зиндагион ҷои беҳтарин лаби шоҳрои Душанбе, Бухтар, яъне ки поёни корвод. дӯстони азиз, ноҳияи рӯдакӣ дохил мешавад. опшин Душанбе. нархи хона 195 ҳазор сомонӣ аст. боз муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, хона падъабои тайёре, мақсад ки берунаш ҳамаи кораш кардагӣ аст. фақат падъабои дӯстона абои шахтон мегирем, мезанем, медорем зиндагӣ мекунем. ва ина барашда ошхона, баня, кухнямаш тайёр. хонаи дӯстони азиз уже ки 95% тайёр, фақат абоишо мезанем, зиндагӣ мекунем. хоб, нархш гуфтем 195 та боз муомила дорад. дӯстони азиз, ва рақамҳои вавилон ва рақамҳои мегафон ватсапам доранд. шахсоне ки мехарен занг занед, маълумоти пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гирен. срочна бо муомила дорад. ва касоне ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дорем, квартира, замин, мошин хоҳем ки дар каналҳои мо реклама кардан, маромад шумо метавонед ки сурат маълумотро дар рақамҳои болобда 20 дар рӯй кунед. на ватсап дорад, мо реклама мекунем. дӯстон азиз, лайкиро занед, фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастанд. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлобда, дар совхози боло, пеши мактаби 27, кӯчаи масҷид. дӯстони азиз, шаҳри Кӯлоб, совхози боло, пеши мактаби 27, кӯчаи масҷид. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 хона кардагӣ ҳастанд, ки хонаҳошам ремонт дорад ва ошхона, баняҳош ремонтҳои замонави кардагӣ ҳастанд. хеле кафе задагӣ ҳастанд. ина бо навошам ҳастанд. 6 сотиқ замин
3 дар хона, боз хонаи нопурам дорад дӯстони азиз. Об светаш ҳастае. Кухни 4/3 дорад дӯстони азиз. Калидори 3/7 дорад дӯстони азиз. Мақсад калидориш дароз аст. Подвал дӯстони азиз 5.5 ба 3.5 дӯстони азиз. Обшим намхел чо. ҳар як кадомшо калон калон аст. Кухни баня дурум ба дурум дӯстони азиз. Об доимӣ аст. Дарахтони мевадиҳанда. Хоб инам хеле чизо аст. Боз навес ҳам дорад. Обшим шароитош муайян аст. Ва ремонтои баня ва чизош люкс ремонт кардагӣ аст. Хона мегад дастирошна фурӯхта мешавад бо нархи 230,000 сомон. Бо ягон сом барои харидори аниқ муомила дорад. дӯстон азиз, якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 50 аст кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои мегафон 75 инаш да WhatsApp доранд. Кадом ҷое ки видеора шумо нафаҳмида бошед, кадом ҷое ки мисол маълумоти хонаро ки нафаҳмида бошем, шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳам ва арзонам мекунам. Хонаш хай барои зиндагӣ дӯстони азиз мешуд марамат. Мегзарем ба чорум техникаи фурӯшӣ. Дӯстони азиз, аппарати пиларама аст ки бояд тега аст, аппарати брек аст барои мақсад ки кумурое ки мисол хокара, яъне брек мекунам метиҳад, мақсад ранги кумур тайёр хеле дар мегиранд обшим. Яъне хокаи кумура дар аппарат медозем тайёр карда метиҳад ва ин якумуш аппарати пиларама дӯстон аст барои магазинои стройматериалҳо бисёр дар кор аст. И бизнеси нав аст, и аппаратҳои нав астанд. Мумкин баъзеҳо намедонанд, бо хахтон маълумот ҳисобшон бисёр я идеяи нав аст. Барои магазин дӯстон аст, барои мақсад ки стройматериалҳое ки нав чӣ кардага астанд, барои шахсоне ки мехоҳанд бизнес кунанд, ин дарахтора мақсад ки тез мисол мебарад, мисол обшим ҳамин тахта пахта барои обшим дарахтбарӣ ҳам хеле чизо будаем. Хоб нархаш 35,000 сомонӣ аст дӯстони азиз, боз ягон сомон меша. Ҳамин аппарат комплекташ 35,000 сомон аст ва тега аппарати ки дар давоми истрота аст ва яш аппарати мақсад ки брек, яъне ки хокаи кумура тайёр мекунад, станоки хокаи кумур брек тайёр мекунад дӯстони азиз ва яш нархаш 45,000 сомон аст. Ин аппарат обшим ҳар ду аппаратҳо аями як кас ҳастанд ва яш 35,000 сомон барои дарахтбарӣ, инаш 45,000 сомони ҳар душон фурӯшӣ ҳастанд. Хоб дӯстони азиз, хай ки мо хечора уқа намефаҳмем, агар ки шахсоне ки мисол хоҳад ки бо фаҳмидан аниқтар кардан, дар ҳамин рақамҳо мегафоншон занг занед, WhatsApp модор ҳамашро ба шумо фаҳмода метиҳам, арзон ва арзонам мекунанд. Як идеяи нав, яъне ки як мақсад ки як бизнеси нав аст дӯстон. Тарзи кор кардаш, тарзи установкаша ҳамаша дӯстон азиз ба шумо нишон медиҳанд, яъне ки як бизнеси оилавӣ мешавад. Шахсоне ки хоҳед маълумотои бештар метавонед ки ҳозир занг занем бо пурсем. Мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи Амал. Аз пеши бузургчаи Амал дӯстон азиз то хонара 1200 метр мегро аст. Шаҳри Душанбе дӯстон азиз дохил мешавад. Ноҳия обшим шаҳри Душанбе, Рӯдакӣ. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки об свет ҳастад. Ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, роҳаш мегад асфал, мактаб, мағоза, об светамаш доимӣ, ҳамаи шароитош мегад муайян ва ремонтҳои замонави кардагӣ аст. Хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Адресша бо мегем шаҳри Душанбе дӯстони азиз, ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи Амал. Аз бузургчаи Амал мегад ҳамагӣ 1200 метр мегад роҳ. дӯстони азиз, ошхона, баня, кухни ҳамаш ҳаст тайёр. Хоб хонаҳошам ремонт кардагӣ аст, гирди хона пол ниҳод маҳкам аст ва ҷои хубам мегад. Бо маълумоти дигар шахтон мепурсем. Хоб дастирошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 650,000 сомон аст, бо муомилаи хуби хуб мегад дорад соҳибшон. оиди ҳамин хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша барои фаҳмидани аниқтартон, рақамҳои мегафони соҳибшон ва рақамҳои ватсапшон кор мекунад, метавонед ки занг занед. Лайка ҳатман занед ва фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар кӯчаи Абдулло Зокиров, яъне ки Пахтакор дӯстони азиз. Духонага квартира аст ки дар чорум мошина қарор дорад, 64 квадрати метр. Дуруш яъне шуда аст 64 квадрати метр дӯстони азиз, дар чорум мошина қарор дорад. Дом дӯстони азиз 5 ошхона аст, 64 квадрат бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва мақсад ки мактаб, садик ҳамаш дар пеши хона аст. Ҷои беҳтарин. Агар сехонага квартира бошад мегад алиш мешавад, яъне ки сехонага вариант карди алиши дорад. Инчунин хона мегад бо қувваи отоплени мехечо дӯстон пайваст аст. Хоб об свет мегад без проблема дӯстон азиз, садик, мактаб, мағоза, аптека дар пешаш. Мақсад кӯчаи Абдулло Зокиров дар Пахтакор, шаҳри Ваҳдат. Ҳамин хел маълумот дӯстон азиз дигар шахтон мегиред. Нархи квартира мега 450,000 сомон аст, боз муомила дорад. Маҳрамат рақами мегафон аст, метавонед занг занед.
мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастае дӯстон. Хона коробка ҳастае ки без ремонтае. қарор дорад дар ноҳияи Ёвун дар қишлоқи Бешпулоқ гуфтага назди қишлоқи Бешпулоқда 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардага ҳастае ки хона дӯстон азиз коробка ҳастае бе ремонт. Як дуна сурат буда суратшон ҳамин соҳибшон ҳамеша пешкаш кардага ҳастанд дар реклама дар фурӯш 7 сотиқ ду дар хона ҳастае дар қишлоқи Бешпулоқи ноҳияи Ёвунда. Дастроҳашон мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 75000 сомонӣ. Шахсоне ки мехарен ягон савол дошта бошанд ягон маълумоти иловагӣ дар рақамҳои поёмда ба рақамҳои ватсапшон тамос гирем. дӯстон азиз, одамое ки дар ҳамин навори мо агар хонаи маъқулӣ наёфта бошем, квартираи маъқулӣ наёфта бошем ки замине ки дигар чиё лозимӣ дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира дар кор ҳастад. Мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. Шумо дӯстон азиз дастгирӣ кинед, навори моро дар рафиқотон подписааш кинед, лайкотона занед ки мо мисол завқ кунем ки мақсад ҳар рӯз ба шумо видео пешкаш кунем. Фақат яке бепула дар ин занед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразем назди бозори Деҳқон. Духонанга квартира ҳастае ки дар якум мушоина қарор дорад 52 квадрати метре. ремонтои хуб дӯстон азиз, ҳуҷҷатош мегӯяд 100% ҳастае, медори фақат зиндагӣ мекунем. хоб бино мегӯяд дӯстон яъне ки дом мегӯяд ду ошона ҳастае, мегӯяд дӯстон азиз дар якумаш қарор дорад. хай домо ду ошона будае бо свет таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термос ҳама хел. Дӯстон азиз, хай домуш ду этажа будае, намедонам мақсад домои частния ё домои хеле ҳастае пастаки ранги хона ҳам хел бошад. бухто маълумота мегирем. нархи квартира мегӯяд 370000 сомонӣ ҳастае, боз мақсад ки муомила доштае. нархи ҳамин квартира 370 бо муомила дорад. аввал расотон ранги домои баланд нестае, домои ду ошонаи пастака дӯстон дар якумаш қарор доштае. илтимос мегӯяд ради интерес мегӯяд занг назанед, фақат конкретна харидор. ина мармат агар харидор бошед занг занед. одамое ки мехоҳанд ки реклама кардан мисол хона заминтона дар рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунем. одамое ки хона харидастен дар рақамҳои дар поини комментариатон нависед, мо пешкаштон мекунем. лайк аз тарафи шумо, видеои нав аз тарафи мо. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. замини хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Куловда дар тарафи Гулбоғ. об, свет дорад, гирди ва нашда одамо зиндагӣ доранд. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстон азиз ки варемикаш рехтагӣ ҳастае. нархаш мегӯяд 35000 сомонӣ ҳастае, бо ягон сум муомила мешавад. шаҳри Кулов тарафи Гулбоғ дӯстон азиз. свет об мегӯяд дорад, гирди ва нашда одамо зиндагӣ дорад. нархаш 35 та метавонед ки шумо хонара бардоред. дӯстон азиз, оиди хона ягон маълумот хоҳед, оиди ҳамин замин ягон маълумоти аниқтар фаҳмидан дар рақамҳои поёмда ҳастае. Вавилон 29 метавонед ки занг занед. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшии навбатӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар Уртабоз дӯстони азиз. шаҳри Ҳисор Уртабозаш даҳам. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня азиз дорад. хоб як хонаи калон қади калидрош ремонт кардагӣ ҳастае, дигарош ремонтш нокарда дӯстон азиз. ҳамон мегӯяд дар дуруш ҳастае. хоб ва дастроҳашон мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 250000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуб дорад. хоб дӯстон ҳамин қадр маълумот соҳибшон пешкаш кардагӣ ҳастае. агар шумо ягон чиза нафаҳмида бошед дар рақамҳои поёмда ҳастае, мегафон занг занед, маълумот гиред. 250 та бо муомила дорад. мо дигар ягон чиз гуфта наметавонем. шахсоне ки мехарем маромад занг занед. лайка фаромӯш накунед, фақат лайка занед. мегзарем ба 11 замини хонаи фурӯшӣ. дӯстон азиз, замини хонаи фурӯшӣ ҳастае ки варамикаош рехтагӣ ҳастае. қарор дорад дар ноҳияи Муминобод дар ҷомоати деҳоти Чимтолда. дӯстон азиз, 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки фундаментош рехтагӣ ҳастае. гирд ва нашта одамо дӯстон азиз зиндагӣ ҳастанд. боз 4 реси дига мегӯяд, санги дига мегӯяд овардагӣ ҳастае. қатиш падарка ҳастае дӯстон азиз. хоб кладовка чиёш мегӯяд рехтагӣ ҳастае дӯстон азиз ва нархаш мегӯяд 35000 сомонӣ ҳастае, боз муомила дорад дар ҷамоати Муминобод деҳаи Чимтолда. дӯстон азиз, кадоме ки мехаред дар рақамошон ҳастае Вавилон, метавонед ки занг занед, маълумотои пурраша аз соҳибшон гиред. шумо дам агарам хай реклама бошад, рӯи реклама мекунем. ин буд навори музаи мо то видеои оянда.